Бардоро наконец-то ба хости Аллоҳ бахтовар сафарамина уже ба Душанбе расид. Неми каравани пеш рафтесай пишти амида ховай и ам караван қад фақат мешавада аҷо ба аҷо бурда ози овардем томография гузарондем натиҷааш як камтар пас маълум мешава ози ягонҷо мерем ягонҷо фурб гардем қатиш камтар дилиш шод шава ягонҷо мешинем абуд мекунем баъд натиҷаша гирем ку чӣ мегам далши чӣ кор кардан дар кора далши ягонҷо мешинем бардоро бо чақчақ мекунем қатиш да ҳаққиш дуо кунем овардагем шай намози таиҷа и як обстановка нав кардагем нечамаштаге мо даиҷа аддела бахумо ҷо кардем бахтоварда да ҳаққиш дуо кунем ози натиҷаи ташхис муайян шава як чӣ шава апа шашлик дорем шумо? Шашлик. Хабурға бумоне. Хабурға гӯспанди аст? Мехӯред? Я хош. Хабурға бумоне. Чанд? Я бахтиёр. Мехӯред худа? Ман намешудам. 4 такарим. Малоим пас аст маншам, хабурға гӯспанди. Томография кардем бардоро ози натиҷаш меброя. Мақсад ки ами ягон личени кунанд ягон чизи буган ки каласкада шинонда бутонем меша бардоро хеле хуб мешавада бо ба дастгирии шумо ба дуои шумо касе метавона бардоро да ҳаққиш дуо кунем бардоро ина эмерташа гирифтем аз нури само далши 4 корпус роимон кардан травматология давҷа яъне ки инҷа покзам маша таз чӣ кардан МРТ кардем яъне ки полностью чиша бировардагиам далшиш бо да травматология маълум мешавад ки чӣ кор кардан дар кораи далниш хай бардоро бахтовар намоз хонистай намо мерем ози ку духтуро чӣ меган баъд бумием агар хизиш дар кор боша бо хича мебарем омадем бардоро дем этаж 4 корпус роимо кардан ҳакашто ози гапои хишон важнитар буда чим касалии мо хай ози ку кайфай рудмон мекунанд бардоро мерафтеса диск дора далши инҷа заключени эмертая кашака бирораш заключени эмертая анака травматологияда бояд ки дар асоси направлени тиянки бояд мо далши чӣ кор кунем ҳозир ҳамаш айҷа вобастае хайр ҳамо дар раҳмат мақсад хуб муомила хушрӯ қабул кардан хушрӯ ҳама чӣ матоял кардан чота дар деметаш хуб неинтересна касал чун чхелия ки вақт қабул накардаисан меу хайр пишти дарда бестем ой мо гап бестем мумкин хай гапош набуд кунам баъд муроҷиа зананда бахтовар дар автои гармӣ дар дури мошин ховай хаҷа бардоро наконец-то қабул кардан не ки рентгене ки таза мо кардем МРТ ки кардем яъне ки мо таза ҳозир кадаги мо вообще то есть ки бесмисле нашидак мега ки духтуре ки яъне ки авиҷа моро иҷроӣ кардан ё меган ки вообще дар кор нестай миён накунен рентген не ки ҳозир мо ба онҷо мерем обратно бо миёна мекунем баъд у миён қатъи бояд ки 8 корпус равем ба давҷа бугем ки чӣ гап мешавад яъне ки ба давҷа маълум мешавад боз бумерем айсар идофар миёна мекунем таза не миёна хай бардоро будем бора ғамаш намедодем яъне ки мо чизи рентген пешакӣ кардаги буда 2 сол пеш миёна гуфта кози духтур миёнаш дар телефонаш буда рентгенаш ҳозир миёнаша мебарем нишон метиҳем ку чӣ мега ана ҳозир худаш мега ки агар хезам то есть ки вақте ки агар маҷбур бихеза бишина то есть ки проблема дар миён миёнаш надодаиста мега барое ки духтур гуфт ки мумкин ки миён хел шикастагӣ стимурайне хел иш даболоиш хел истагӣ боша чи дар рентгенда хел даболоиш неста просто каҷела ана и мега ки худаш ки бахтовар ки ма вақте ки
шиштанишам то есть таз намемона, таз часпида, таз қад намешава мега. Мебин куҷо меган тоҷики намедонам, таз ам чия ку миён поём. Қуймуча амуҷа намемона мега қад чидан. Стимура чӣ намекунад то есть ки вақти хеле агар маҷбур хезониша ку мисол бишини стимура чӣ намекунад мега у таз намемона, қуймуча куҷои амуҷа намемона мега. Ҳозир хай мерем бардоро. Далши чӣ мекунем? Далши маълум мешавад. Так, омадем бардоро ай ҳаштум бо направлени. Так, рангини миёна дорем, айсарака миёна кунем мега. Айсар миёна кардана курай, чтобы ки яъни айни замон чӣ хеле шидагие ҳамунҷа. Ва хича наёрем гуфтаку, ҳамун хичам сурат бигирем бо кроми рангин, хичам сурат бигирем, биёрем, нишон кунем, мубинем. Хидшагани ҳамин дувори баленса да, мошинда хед наёрем, ҳам сурат гирем биёрем. Қати рангиниш бо мо дайҷа ба мекунем ки чӣ кор кардан накорай. Ва чиз шава нашава всё равно ҳозир наёрем, фақат рӯзи душанбе биёрем гуфт. Ҳозир мо чиша мебарем? Имрӯз шанбеа, яъне ки вақти навори сиёмка. Хай ҳозир мо рангин мекунем мебарем ку чӣ мега далш. Яъне ки мо миёна рангин мекунем бори дигар. Як бардоро ҳозир намо бахтовара гуфтам ки якум омадем таз рангин кардем, чӣ ба совети ки гуфтаи таза кунем, яъне ки бардоро ҷада як реабилитолог совет даги бидай ки на просто сделай снимок рангин таз бедра, и потом будем говорить, если ты не знаешь, что с ними, то откуда я могу знать. То есть ки ами совет даги ки таза бояд букунем бароямо таза кардем. Хай яъне ки оз бардоро мо айҷа то ҳамаша ки конкрет накунем айҷа намебироем, намерем ягонҷо. Далши мефаҳмем чӣ мешавад. Ҳаминҷа бояд нуқта монем конкретни ҳамаш панҷат нашавад. Тарине ки ним шакни рав хона ба далши мебинем чӣ мешавад, хи гап намешавад дига ози бардоро. Ози ҳамаш иншоалло ки ҳаминҷа бояд ҳал шавад. Биё мегирем. Так, мефаҳмам бардоро шумо ҳаматон натиҷааш ажда дорен ранги ма. Яъне ки натиҷаи чиша? Натиҷаи бо дубора стимурара рангин кардан. Фақат натиҷааш мо метавонем рӯзи шанбе бигирем, барои ки уже рӯз шанбе уже дер шида, як рӯз яъне ки як рӯз мо дар чӣ рафтак? Ихе рангин наши дига хе рангин карочам хелида. Ҳозир рангин стимурара кардем, но натиҷааш рӯзи шанбе да меморад, барои ки уже дер шида ки рӯз пага якшанбе. Мо ҳозир бахтовар восе роӣ намекунем абрад нашто ки кора никола накунем. Бахтовара ма хона мебарам. Рӯзи шанбе рески бо мехезем меем, барои ки уже панят найдам 5 солда ё чӣ кор кардагиам. Ҳамин кола я оварда нишон дагиам. Фикр кунед ай соли 2017 чӣ дора? Рангин дора ай соли 2017. Вопрос даиҷа вазъ кард мекунад. Дар ҳолати ки личи накарди рангин барои чӣ дакорай? Просто барои галочка. То есть ки типа оварди рангин кардем, бирафтем. Охир намешавад ку охирша фаҳмидан накор кансаша. Ку да канса чӣ гап мешавад? Яъне ки бардо то охира мерем ку охирда полностью иҷа уҷа рӯи кан исуса калан мегирем. Точкаша монем. Яъне ки мо уже гуфтем ки бале мо медонем ки раҳ намегарда. Мақсади мо ки хатия бишина. Ҳанам хеле бардоро хай шумо дуо кунед. Кор барор бигира ба хости Худо. Бардоро хай давоми навора рӯзи душанбе мебинем чӣ мешавад. Имрӯз шанбе мо кормон уже душанбе да мондак. Бахтовар хонда бахтовар чӣ хеле аҷоб соза одат кардасти боз бардоро мерам шейха исмата ҳамара меёрам ҳалаҳула када дамҷаш то бахтовар зиқ нашава сагра барозия как раз вақте ки ҳами омадак янгаш хонада неста хонат та ихтиёри хумонай ози меёрем бачаро ҳама каса мешинем чарчак карда. Дӯстон ба ҳамаи шумо салом. Бахтовар Сафаров аст. Чуноне ки мебинед ба душанбе омадааст барои санҷидани ва дидани саломатиаш, барои табобат кардан. ҳозир дар хонаи СМ Шарипов қарор дорад ва рӯзи душанбе худо хоҳад пагоҳ ҷавоби анализояш ва МРТ-яш маълум мешавад ва баъдан кор бо аниқтар мешавад. Яъне ки маълум мешавад ки бахтоваро дар беморхона хоб мекунанд ё не. Ва агар хоб кардан ҳатман ман ва СМ Шарипов ин наворо мемонем дар сомонаҳои худамон ва аз шумо хоҳиш мекунем ки ҳар касе ки мехоҳад бахтоваро омада дидан, хабар гирифтан ва дасти хайри худро расондан, марҳамат.
Так, бардорам да салом алейкум я бурдга шумо ҳам май видеоро да я видео яне ки дидеси неки дариҷа аввал мусаркаим рӯзи шанбе буд ҳозир уже рӯзи душанбе ай саҳар наиста соат 11 шакун яне ки бояд результат тайёр шава натиҷа саҳар қайд мо занг зем тайёр нашида будае ҳозир бо занг ки нал тайёр шид бием бигирем яне ки ҳозир ман мерам результат чӣ шида чӣ хешида натиҷаш бахтовар намебарем мақсад барои ки да уҷа фақат рентгенҳоро мебинанд мисолира кашокаш намекунем хонада места дальши бародора бо ман айба неста мегумтон ки натиҷа чӣ шид чӣ гап шид погизане ки ҳамаи хронологияро шумо дар видео мебинем хелем хеле ассалому алейкум барама салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ доргӯ бошем дар ҳаққи мо ҳатман бародаро дуо кунем ки худо насиб гардона бале мо медонем ки камтар дер шидагие ки бародора ба по хезондан яне ки сразу агар одам мешид мекард мешид но дер шидаги яне ки аз даргоҳи аллоҳ мо ҳам қадар талаб мекунем ки ақалам бишина ҳамид насибш гарда бале ҳар кор бехости аллоҳ намешавад яне ки мо ҳам қадар чӣ дорем ки насиб гардонам ди аллоҳ ки ақалам бишина ҳам бача ҳамиш муда ояй хайр бародаро дальше бо мебинем бародаро ина очередной натиҷаи мрт анализ мебарем пеш духтур ку чӣ мегӯяд рӯи худо гӯем ки корро тугрӣ шавад хеле бародаро натиҷаи този рентген гирифтам пеш духтур бурдем ана духтур уже натиҷаша буровард худша буровард чикор кардо накора ино восира хуб ё бад намедонам чӣ хел хай мешавад хуб бигем бале хуб бигем мешавад рости гап сарам гичида уже иш пеш иш рой мекуна иш дига гап вошинем хеле бародаро хай оз пеш бахтовар мерем ба ман да уҷа гап мезанам ҳам шумо да панят нашава ҳам хеле бахтовар да оз хона рафтам бародаро бо видео мешавад чарчар мекунем бародаро як бор дига салому алейкум яъне ки чӣ гап шид полни хронологияра оз объяснить мекунам яъне ки мо омадем и бародара бахтовара савед додагӣ буданд ки ана тазша бояд ки мрт кунад яъне ки таз худаш фаҳмо мекунад ки дар чӣ гап мешавад мо омадем таза мрт кардем 2 соат иҷозат кардем рафтем гуфтанд ки шумо бояд таза накунед шумо бояд ки стимурра кунем барое ки и таз зависит намекунад стимурра бояд ки чӣ боша мо бинем ки стимурра меқапад барои шиштан таз агар ягон проблема дошта боша мисолро ҳал карда мешавад мо стимурра чӣ кардем мрт кардем стимурра озима личениша то есть ки ташхисша бурдум нишон додум ана гуфт ки стимурра уже бале ҳаромаз повреждёния стимура инем положение часпидагӣ мисол стимура обычная хеле стимура бахтовар инем положение часпидагӣ мақсад нехели ам хешидагӣ но часпидагӣ мора гуфта буданд ки агар ки часпидагӣ боша мисол ӯ знаеш хича меқапа амин рентгени кардагӣ мо мрт кардагӣ мо бароям буд ки амра бифаҳмам ку часпидагӣ ё ин ки ҳуе барое ки духтур гуфт ки меша ҳолате ки ҳамин қадар сол мегзара ҳам стимура ҳуй мемонад авози айрадан часпидагӣ яъне ки хулосаи духтур окончательни чӣ хеле ки ман гуфтам мо бояд добиваться кунем ки нуқташа монем ки мо бояд будонем ки чӣ кор кунем ҳамин қасол проблемада чӣ буд ки намедонистам ки чӣ кор кунем ай чӣ сар кунем яъне ки ҳозир мо да духтур точка мон ки бале стимура ҳозира меқапад стимураш уже каҷалай но часпидагӣ то есть ки дига ира смисл неста ки дубора бишканию оператсия кунию роскунӣ беёдори хеле гуфти кадом духтури гуфта ку стимура нарасем ҳамун гапаи духтур ози тасдиқ кард ки стимура нарасем ман гуфтам ки мақсади мо медонам ки раҳ намегардад хатия бишино намешавад барои шинондан таз қад намешавад гуфт таз барои оне қад намешавад ки шумо соли дароз и одам хоб рафтагӣ кор кардагӣ нестад таз уже часпидагӣ барои и кор кардан реабилитатсиони центр мебарем реабилитатсиони центрда озима дарами чиам қараболоам як ҷо будай рафтам поли пур гуфт ки тавои ҳафта вообще ӯй намешавад бо дига ҷоҳорам гуфтанд ҳамаам ҷо ҳозир мебуроем адресда ва манам духтур пурсидам ки мисол расходаш чӣ хел мешава амира приблизительно барои завтра шумо расход гирем 10 рӯзаш мега примерно 4000 меша 3000 чанд 4000 райони ам хеле в зависимости киҷо мебарем шумо в зависимости чӣ хел услугоҳо мисол мегирам короче грубо говоря 4000 10 рӯзаш но гап дар ҷае ки и бисёр кардагӣ нестай яъне ки бисёр беаҳамиятӣ кардагӣ бисёр хоб рафтагӣ гуфт ки пролишидагӣ яъне ки кора бояд ким кай мекардан ҳамин реабилитатсиони центри ки озимо бурданем ҳамира бояд и давно мебурдак но айҷати даст нарасидан айҷати одам набудан набурда
кор уже душвор шидан гирифта то чандира ва гуфт ки боз ихи хоб мерава мисол намекунед шумо пролиж мешавед шумо ма гуфтам уже пролиж шида гуфт агар не уже кор хушиш неста барое ки метона агарам хе давон кардан гирам ки хоб рафтан гира метона ки аму инфекция гирам пролижо помо полни вазиятш безеб шава мозирашда мисол ҳастай ами хеле корам накунам вақте ки пролижо инфекция мегира мега заражон меша ябора безеб мешава яъне корот ка гаваря чӣ кор кардан накорад бурда хомундан накорай реабилитатсиони центрда да уҷа лечиб мекунад нигоҳубин мекунад массаж мекунад инсусу хай бо корубори чуна медицински чуна хишон медонам 10 рӯз қоида шай 10 рӯз амра чӣ мекунам то 10 рӯза чӣ натиҷа дод надод мисол беҳбудӣ мешава ку но ай 10 рӯз зиёд мумкин нестай вдруг агар ки гуфта ки бисёр хоб рафтаги мумкин ки 10 рӯзда шишта натонад но результат мешава агар ки 10 рӯз хоб рафту шишта натонист бо хонада мерава дам мегира перерив бояд бикунӣ ки ай 10 рӯз зиёд мумкин нестай мега хонада дам мегира бо мисол шишта натонист бо гашта мея бо 10 рӯз дигар яъне ки бародарои немхелияй мақсади мо чӣ кор кардан накорад ба дастгири ҳамаи шумо ҳама каса мисол ҳамин корро дастгирӣ кунем мо картаи бародарро дар рӯи видео мондагием бародаро картаи эсхата ва ма тарзи ай Сбербанк да эсхата чӣ гузаронданшо бародаро видео мекунам мемонам дар дига видеоам кардаги будам мондаги будам мисол одамои хоҳишманд бошад ки дар ҳамин кор қатимо қуш шаванд ҳамин корро мо бикунем яъне ки дар иҷа 4000 гуфта намешавад барое ки чӣ хеле кам духтур гуфт мега ки ира корш сложно шидагиай мумкин ки дар 10 рӯзи соз нашавад яъне ки 10 рӯз бо баъд 10 рӯз бо повторен рафтан дар кора мумкин 2 бор повторен мумкин 3 бор повторен барое ки тазии қатъ шававу ира мо конкретни дар каласка шунонда битонем бародаро хар бародаро карташ дар рӯи экран астай видео номрош астай ва асобина каналаш ин бародар дар ма канал кушодагием каналаш дар описанияи видео астай ва бародаро картаи бародармон айбонки эсхатай ва рақами телефон дар и карта привизат кардагия яъне пайваст кардагия касе ки ай Тоҷикистон бигзарона мисол медона ки чӣ хел бигзарона а касое ки через Сбербанк онлайн мегзаронанд марҳамат бародаро тамошо кунед ки чӣ хел гузаронда мешавад дар Сбербанк онлайн картатно интихоб карден меҷиқен платежи зарубеж перевод в другую страну баъд ира интихоб кардан по номеру телефона на карту или счет интихоб мекунем меҷиқем Тоҷикистон ки интихоб кардем дар иҷа банкҳои рӯйхати банкҳои Тоҷикистон мебирояд дар иҷа мебиёем меҷиқем эсхата банки эсхата сума мисол ки чанд суме ки шумо мехоҳен перевод кардан мисол мезанен ҳамун сумтона ва номерои телефони ҳамин бародара дар иҷа уже номери карта дар кор неста номери телефонша мезанед допустим плюс 992 айн бародармонай 987 34 40 34 40 34 44 меҷиқем продолжит вақти продолжит интихоб кардем загрузка мера ва ина бародаро мисол инҷа нишон метад ки карта ба номи Бахтовар Сафаров Бахтовар Юралиевич С Сафаров яъне ки ҳамин одама меҷиқин аплатид вақти аплатиқин чек мебурад ҳамон дамда мисол ҳамин сум гузашт рафт немехе бародаро чанд кас да ки чӣ хеле касе чӣ хеле ки метавона бародаро чӣ кунен ҳамин бародаро дастгирӣ кунем яъне ки мақсади мо чие ин одама уже дер шидаги сари маҳал мақсад лечение кардагӣ нестанд ҳамин қадар кор карда мешавад ки ин ақаллан пош қатъ шававу шина дар коляска мутаассифона хайма худи гапи доктора гирифта натонистам наворда барое ки буда уҷа мо ира навор мекунем исусу бо очрата як пиштам худашдаги давдру одамай накардемша но ма фикр мекунам ки наслова бовар мекунед ба иҷа ма ягон чи гуфтанаш неста Бахтовар тасдиқ мекунам мисол гапи мара ва иҷа ягон хеле кори чи неста да чиста аз барои Аллоҳ чиста аз барои Худоай ма худам дам инициатив дорум бародаро ки ҳамин одама шунонем бигирем бубаремша ягон ҷо прогулка кунем қатиш коляскада хотя бы раҳам нагарда агар сари вақт одам мебуд мош даму Россияда агар сразу мекардам ма духтуро хай гап задам сразу агар иҷа роиш намекардам ҷа сразу мекардан гадда пас боли раҳ мегашт о хай чизи шид нашид бардорам хеле шид о насиб дам хебдай
ҳама кор ба хости Аллоҳ мешавад ва аз даргоҳи Аллоҳ талабгорем ки хатяби бишина бардоро хай карташа бардоро ма дар рӯи экран мондагим. мо аз пишти ёфтани реабилитатсиони центр мешавем, шумо бетараф набошем бардоро, ҳамада хайре. Вақтовар ягонҷи гуфтани боши наканеста охирда бугу наздиктар биё ки баланд гап зана метавонам биё. زیاد ندارم از هر یک شما که جناب جنایی مونیم که طولی هم وقت دستگیری کردین و کمکتون با ما رسوندین و انشالله امیدوارم که تا آخر یک جاییم و کمکتون باز میرسونن که توبت دوام بتیم و انشالله با خواست علیه مهربان با ارزو عوض ما میرسیم انشالله داغو باشین در حقی ما. ما در کامل خیلی نیتونات هستم. باردار اگر یکون خیلی چی باید چشمان سوخته کردسته، یکون فکر نکنین. این خیلی باردارو خیلی دستگیری کنین. همه خیر.